салом дӯстони азиз, бинандаи доимии телевизиони мусиқии тоҷикистон шаҳнавоз, ба дидори ҳам расидем дар нашри навбатии барномаи меҳмони шаҳнавоз. дӯстони азиз, чӣ гуна ки мо ҳар барнома қайд мекунем, гурӯҳи иҷодии барнома пайваста талош мекунем то чеҳраҳоеро бо барнома даъват намоем ки тавонем бо суҳбатҳои ҷолиб, суруду таронаҳои дилошӯб ва омода кардани як навъи хӯрок хотири шуморо шод гардонем. дар барномаи мо нафаре меҳмон ҳастанд ки ман ба боварӣ гуфта метавонам ки барномаи имрӯзаи мо ҷолиб мешавад, чунки ин нафар тавонист бо суруду таронаҳои дилошӯби худ, бо овози маҳини худ дар дили ҳар як мардуми тоҷикистони азиз ҷо гирафт ва ман фикр мекунам ки ҳар яки шумо ин нафарро ба воситаи сурдояш мешиносед. Ин нафар ҳастанд Фарҳаноз Шарафова. Хуш омадед ба барномаи мо. Ташаккури зиёд. умед бар он мемонад ки барномаи имрӯзаи мо ҷолиб мешавад, чунки дар воқеъ шумо дар як муддати кӯтоҳ тавонистед бо сурудҳои дилнишини худ дар дили ҳар як мардуми тоҷикистони азиз ҷо гиред. ман зиёд мехоҳам дар оғози барнома як таманниёти неки худро барои бинандаи азиз пешниҳод намуда бошед. дар навбати худ саломи худро ба кулли бинандагони телевизиони Шаҳнавоз мерасонам ва гуфтанӣ ҳастам ки бисёр хушҳол аз он ҳастам ки имрӯз маро бар барномаи худ даъват карданд. имрӯз ғайр аз оне ки мо хӯрок омода мекунем, дар ин миён мешавад суҳбатҳои ҷолиб, суруду таронаҳои дилошӯб ва ин маҳсулоте ки инҷо дида истодаам, аз ин дарк кардан мумкин ки имрӯз мо ба фикрам хӯроки миллӣ омода мекунем. Кадом намуди хӯрок? худи ҳозир барои бинандаи азиз ёдовар мешавем ки барои мо кадом маҳсулотҳо лозим мешавад ва мо кӯро аз чӣ шурӯъ мекунем. Барои оне ки бинандае ки ин лаҳза назди оинаи нилгӯ нишастааст, ҳатман барои худ навишта мегирад ош омода кунем. ҳар минтақа ба таври худ ошро омода мекунад ва қурутоб дар ҳар минтақа ҳар гуна омода мешавад. Шояд мо имрӯз қурутобе омода мекунем ки нафароне ки дар хонаи худ омода мекарданд аз онҳо шояд фарқ дошта бошад, бо ягон фарқи ягон маҳсулот кам кардан ва ё илова кардани ягон маҳсулот фарқ карда бошад. барои мо чӣ лозим мешавад? барои мо дар кор мешавад равғани зард, қурут, фатир, пиёз ва кабудиҳо, помидору бодиринг бошад барои хӯриш. барои хӯриш беҳтарин. корро аз чӣ шурӯъ мекунем? корро аз об кардани қурут. марҳамат. аввал бояд мо қурутро бо об мулоим созем. об лозима? бале. То мулоим шудани қурут мо фатиро реза мекунем. чӣ қадар об лозим мешавад? кифоя аст? бале, кифоя аст. хуб, мо то омода шудани қурут фатиро реза мекунем. беҳтарин мо як тараф мегузорем ина. акнун мо суҳбат карда барномаро мегузаронем ба хотире ки барнома ҷолиб шавад. марҳамат. мо ҳар нафаре ки ба барнома даъват мекунем Фарҳаноз, ба хотире ки худи ҳозир бинандае ки ба телевизион пайваст мешавад то охир моро ҳамроҳ кунад, агар ҳаҷмивор бошад ҳатман як латифа мегӯяд, агар ҳунарманд бошад шояд ягон ҷолибтарин саҳнаро барои бинандаи азиз пешниҳод мекунад зинда, ба хотире ки худи ҳозир мо сароянда даъват кардаем. ман зиёд мехоҳам ки лаҳза як суруди дӯстдоштаатонро барои бинандаи азиз пешниҳод кунед, як 4 мисра дар анами радифе ки мо худи ҳозир фатир реза мекунем. ман фикр мекунам бозам барнома ҷолибтар мешавад. дӯстдоштатарин сурудро дар оғоз барои бозам ҷолиб гардидани барнома. яке аз сурудҳои дӯстдоштаи ман то кай мебошад, мехоҳам барои мухлисон пешниҳод намоям. беҳтарин мешавад. марҳамат. ҳар шаб зи ғамат нола кунам то кай, дилро зи ғамат пора кунам то кай, дилро зи ғамат пора кунам то кай, мадору қувватам нест дигар эй ҷон, ба даргоҳи худо зора кунам то кай, ба даргоҳи худо зора кунам то кай, то кай. ман дигар ранҷурам, зи меҳри ту дурам, монда танҳо дили ман магар ки маҷбурам, шикаст орзуву ҳавас, бе ту ҷонам дар қафас, ту чаро раҳм надорӣ, охир бардодам бирас, то кай. ҳар шаб зи ғамат нола кунам то кай, дилро зи ғамат пора кунам то кай,
دل رازی غمت پاره کنم تا کی. بهترین و خود یازی من در آغاز قید کردم که مهمونی امشبه ما نفری است که واقعا آواز شیرین و مهین دارد و من برای چی گفتم در آغاز سرود سروید خود یازی سرودی که شما پیشنهاد کردین سخنان ما رو اثبات کرد. در واقع من فکر میکنم با باوری گفتم میتونم که خود یازی اون نفرانی که پیوست شدن چون برنامه ما اکنون آغاز شده است تو انجام ما رو همراهی میکنن چون آنها میدونن که در ادامه بازم سرودهای زیبا و جذاب و دلنشین و دلچسب پیشنهادی بیننده عزیز میگردد. صبحانه در فرانسه، خوراک نصفیروزی در بلژیک، فضای شام در ایتالیا، شکلاتیه، لذت شیرینی‌های دنیا در یک جا. فرانوس ما یک توجه کنیم یک برگردیم از اونی که شما همین سوال رو انتخاب کردید. میخوام من در یگان برنامه شما رو ندیدم. این اولین برنامه تلویزیونی است اشتراک میکنید و مخلصین شما من فکر میکنم در برای فعالیت ایجادی شما کم معلومات دارم. تنها صدای شما کلیپای شما تماشا کردن خلاص. همین محبت سنت چگونه پیدا شد در دل شما؟ هر یک نفر دیگر رو دیده میخواد با اون پیروی کنه. همین گونه است نه؟ مثلا یک هنرمند میخواد مثل هنرمندان گالیوود بالیوود در صحنه بزرگ برآمد کنه. من خود شما کدام سراینده رو دیده خواستید که سراینده شوید؟ من راستی از خوردی این شوق و هوس در دل بودن؟ در دل بود و از خوردی در دلم شوق و هوس داشتم و بسیارتر سرودهای احمد ظاهر، شادروان احمد ظاهر و گوگوش رو گوش میکردم و زمزمه میکردم و محبت ترانه های آنها وادار کرد که من روی صحنه برآمدم. بهترین و خواستید که سراینده شوید. اولین سرود کدام بود؟ اگر ما باید بیاریم. زیاده از 30 سرود است. 30 سرود بهترین. اولین سرود کدام است؟ اولین سرودی من سیاه چشمان می باشد و اگر خطا نکنم این در صنف پنجم بود. از صنف پنجمی علاقه شروع شد فعالیت ایجادی شما. همین سرودی سیاه چشمانی که شما قید کردید کی توصیه داد با مسئله که شما این سرود سر دید؟ همین روند چگونه صورت گرفت؟ چون پیش از این من فکر میکنم در خیال شما نبود که شما یک روز سراینده میشوید. همین گونه بوده؟ بله. همین روند چگونه ادامه یافت که سرودی خود رو اولین مرتبه در صنف خواننده صنف 5 بودن علاقه ثبت کردید؟ راستی مادر من هم بسیار صنعت را دوست می‌دارد و من مکتب نمی‌رفتم، مکتب نمی‌خواندم که مادر من این سرود رو زمزمه می‌کرد و با من بسیار معقول بود همون لحظه و من این سرود رو مادرم به من توصیه داد که تا اینکه من این سرود رو بخونم و اولین سرودی من بود سیاه چشمان. بهترین. بعد از اینکه شما سرود رو ثبت کردید اولین شنونده شما با فکر مادرتون بوده؟ بله. چگونه برگزاری کردن با سرودی اولین شاگردانه شما؟ با فکرم که اگه مادر گپی گنده نمیگوید و دلی فرزندش رو نمیشکند مادرم به من دعا داد و تا حال است که من با دعای مادرم بروی صحنه هستم. این اگر ما بگیم که شما رو در همین راه مادرتون هدایت نمود، مصلحت داد خطا نمیکنیم. بله. ما خود از صحبت کرده هستیم درباره سرود اولین شما که نام داشت سیاه چشمک. سیاه چشمان یا سیاه چشمک؟ سیاه چشمان. سیاه چشمان. من زیاد میخوام که برای بیننده عزیز 4 مصرع از این سرود یادآور شویم. پیشنهاد نماییم برای بیننده عزیز. سیاه چشمانی من آفتی جانی من داد و بیداد کی از ما تو جدایی حیف و افسوس کی از ما تو جدایی چون کبوتر لبی با من نشستی دانه خوردی ولی رامم نگشتی بی وفا
беҳтарин. саломат бошед. Ва шумо дар оғоз қайд кардед ки ҳунари суруду таронаҳои Аҳмад Зоир ва Гугл шуморо ба ин роҳ ҳидоят намуда. Ман медонам ки шумо як суруди Аҳмад Зоирро бозхонӣ кардаед. Яктоне чандто. Чандто. Ҳар нафар вақте ки як сурудро бозхонӣ мекунад, он медонад ки ҳамин сурудро агар бозхонӣ кунад ба ӯ хос аст. Ва шумо ҳамчунро дарк кардед. Ва ин сурудое ки шумо бозхонӣ кардед бисёр хуб баромад ва ба ҳар як ҳаводорону мухлисони шумо писанд омад. чуноне ки шумо ҳозир гуфтед, ман як суруди Аҳмад Зоирро хондам ва баъдан бисёр мухлисон, яъне ҳаводорон ба ман тавсия доданд ки бисёртар сурудҳои Аҳмад Зоирро бихон ва ман ин чизро қабул кардам. Аввалин суруди Аҳмад Зоире ки шумо бозхонӣ кардед кадом суруд буд? Дуста дорам ҳамеша. Дуста дорам ҳамеша ки дар воқеъ бисёр зебо баромадааст ва ман ба бори гуфта метавонам ки ҳар як нафар агар ин сурудро гӯш кунад ба он кас писанд меояд. Дар воқеъ ман барои чи имрӯз суҳбат карда истодаем зиёдтар дар атрофи сурудҳо, чун бинандае ки ин лаҳза барномаи моро тамошо дорад, онҳо мехоҳад ки шумо зиёдтар суруд сароед. Худи ҳозир мо ёд мекунем бозам аз таронаи зебои Аҳмад Зоир дуста дорам ҳамеша ҳамеша. Марҳамат. دوست دارم همیشه همیشه عاشق‌تر از من کجا پیدا میشه نمیشه نمیشه کاکلی تو پریشه پریشه وقتی که کوتاه کنی زیبا میشه همیشه همیشه دوست دارم همیشه همیشه عاشق‌تر از من کجا پیدا میشه نمیشه نمیشه کاکلی تو پریشه پریشه وقتی که کوتاه کنی زیبا میشه نمیشه نمیشه ҳар нафаре ки мо ба барнома даъват мекунем, пеш аз оне ки бо ӯ ҳамсӯҳбат мешавем, мо каме ҷустуҷӯ мекунем, аз фаъолияташ бохабар мешавем. Ва ман маълумот дорам ки шумо яке аз дар хона барои дӯстон, наздикон, барои пайвандон кадбонои хуб ҳастед. Ман фикр мекунам аз удаи ҳама намуд хӯрокҳои миллӣ баромада метавонед. метавонам, агар бисёр чизое ҳаст ки наметавонам, лек ба ҳама мегӯям ки метавонам, бояд ба он кора бикунам. Худи ҳозир исбот кардед, аллакай худи ҳозир шумо 3 ва ё 4 суруд пешниҳод кардед, аммо то ҳол як фатиро то ба онҷо реза накардед. Хеле барнома гузашт, танҳо мо фатир реза кардем. Боз чӣ кор мекунем? Боз мо ҳозир қуртро бояд каф бизанем. ҳамин гуна қурутро каф мезанем ва то омода шидани қурут ман омода ҳастам ки ба саволҳои шумо посух гардонам. Беҳтарин. Аз ҷониби шумо ба наздикӣ як суруди зебои дигар ҳамроҳи видеоклипаш пешниҳоди мухлисони ҳаводорони шумо гардид бо номи Очаи ҷон. Ман ба бори гуфта метавонам ин суруд низ тавонист дар як муддати кӯтоҳ ҳаводорони зиёд пайдо кунад. Мехоҳам каме дар бори ҳамин суруд ҳарф занем. Умуман Фарҳанос, ҳар як клипе ки пешниҳод мекунед, ҳар як суруду оҳангое ки пешниҳод мекунед, ки ба шумо тавсия медиҳад, ки ба шумо идея медиҳад? Барои интихоби суруди модар бо Парвиз Ашуруф ки имрӯз мо ҳамкорӣ мекунем, аввалин кори мо буд ва аввалин суруде ки якҷоя интихоб кардем, ин суруди Оча буд. Умуман видеоклипро ман тамошо кардам, бисёр ҷолиб буд. идеяи видеоклип низ аз Парвиз Ашуруф мебошад ва дар ин суруд, яъне дар ин клип саргузашти худам ҳаст ва саргузашти худро нақл кардам ва ба таври клип пешниҳод кардед барои бинандаи азиз. Ин клип пурра саргузашти шумо аст. Бале. Вақте ки ман 2-3 сол пеш дар шаҳр омада будам ва модари ман низ дар ноҳияи Восия зиндагӣ мекард ва ман дур аз модар будам, аз сабабе ки корҳои ман бисёр буд, яъне ба омода кардани суруду клипҳо машғул будам машғул будам ва дер хабаргирӣ мерафтам
ҳамун сабаб ма видеоклипро омода карда пешкаши мухлисон намудем. бинандаҳо ба шумо баъди тамошои ҳамин видеоклип чӣ гуна баргузорӣ карданд? рости ҳамин видеоклип ки баромад, аввалин маротиба клипро бо модари худ тамошо кардам ва модарам гирён шуд. ва баъд аз он ҳар рӯз дар як рӯз ҳамаи хешутаборон занг мезаданду гирья мекарданд. ҳайрон мешудам, гуфтам барои чӣ ман ягон суруди ғамангез несту, лекин ҳама занг мезадан гирья мекарданд. ман фикр мекунам ҳар як нафар вақте ки ҳамин сурудро тамошо мекунад, дарҳол ҳамон хотироти худаш пеши назар меояд, интизориҳои модар. вақте ки модар фарзандро интизорӣ мекашад, ман фикр мекунам ин сахттарин чиз аст ки модар ҳамеша мехоҳад ки фарзандаш дар наздаш бошад. шояд барои ҳамин аст. баъд аз баромадани ин видеоклип ҳатто чандин нафарҳо ба ман занг заданд, гуфтанд ки ин клипро тамошо кардем ва ба дидорбинӣ очаҷони худ рафтем. яъне ҳамин суруди шумо боис гардида? бале, ҳамин суруди ман. ва ман хушҳол аз он ҳастам ки ба воситаи ин тарона чандин модарон ва фарзандони раҳдуро ба дидори ҳам расондам. беҳтарин. ва ман фикр мекунам рисолати сарояндаам ҳамин аст, ки тавонад ки бо суруди худ як нафарро тарбия кунад. вақте ки як нафар суруди ватан месарояд, ҳатман дар дили шунаванда муҳаббати ватан бедор мешавад. вақте як нафар суруди модарро пешниҳод мекунад, ҳар нафаре агар ин суруди шуморо гӯш кунад, ман фикр мекунам нисбати модар муҳаббаташ зиёд мегардад, эҳтироми ӯ нисбати модар зиёд мешавад. ман фикр мекунам рисолати худи сароянда ҳамин аст. мо чӣ кор мекунем? хуб, ба мо як зарф лозим аст, чунки ин қурто об шуда, дигараш ба мо лозим намебошад. лозим намешавад, марамад. хуб, акнун фатир омода, мо қурудро аллакай об кардем, омода. боз барои ма чӣ лозим мешавад? хуб, мо қурудро об кардем. ҳозир бошад, равғанро об мекунем ва пиёзро реза мекунем. агар имконият бошад, каме шумо ба ман ёрӣ расонед. кӯмак мекунам, ман барои шумо кӯмак мекунам. Ман дар ин барнома барои шумо кӯмак накардам, ба он хотире ки хӯроке ки мо интихоб кардем, ман фикр мекунам он қадар мушкил астам ва шумо агар катбонед, пас ман барои чӣ барои шумо кӯмак кунам, лекин дар пиёзи реза кардам барои шумо кӯмак мекунам. як ҷоя пиёзро пус мекунем. мо худи ҳозир суҳбат карда истоем атрофи суруди очаи ҷон, ҳамин гуна будам. ва ҳатман дар бораи он суруде ки мо ҳарф мезанем, бояд суруда шавад. худи ҳозир дар натиҷаи пус кардани худи пиёз сурудро ёдовар мешавем. шумо метавонед суруд зарем ва барои шумо кӯмак мекунам. оча дарвоза раво кун ки расидам ба дард, омадам очаи ҷон то ки бигирам хабару, ғаму дарду аламу гирьяи бисёр ба сай, набинам очаи ҷон хош дигар дарди саруд. моҳитобон очае марҳами ҷон очае, поку зебо мисли ҳар оёти қуръон очае. моҳитобон очае марҳами ҷон очае, поку зебо мисли ҳар оёти қуръон очае. беҳтарин. дар ҳар барномае ки мо пешниҳод мекунем, аз ҳама мушкил худи пиёз реза кардан аст. чашмо пур аз об мешавад, лекин ман худи ҳозир барои аз ҳама мушкилии ҳамин барнома барои худ гирифтам ки то ки шумо озодтар суруд сароед. шумо дар раванди қайд кардед ки сурудро маротиби аввал бо ҳамроҳи модаратон тамошо кардеда. пеш аз оне ки сурудро сабт кунед, шумо бо модаратон наметонест ки суруди модар сабт мекунед? не, расти модарам наметонест. мо кӯшиш кардем ки як тӯҳфаи ғайри чашмдошт барои модари худ тӯҳфа гардонем. ва модар аз ин ман фикр мекунам бениҳоят хушҳол шуда, на? бале. метавонам шуморо кӯмак кунам? ҳатман. фикр кардем ҳама ёно ман пус мекунам. дар якҷоягӣ пус мекунем. ман барои чӣ барои шумо кӯмак кардам? вақти сурудсарои шумо буд, ман хостам ки шумо озод суруд сароед. ҳамин гуна аст ки ҳар як нафар вақте ки роҳи санъатро интихоб мекунад, мехоҳад ки
рӯз ба рӯз қулаи баландтарин офат карда бошад. худи шумо барои оне ки боз ҳамин истеъдоди шумо рушд кунад, ҳаводорону мухлисони шумо зиёд гардад, имрӯзо кадом корҳоро ба сомо расонда истодаед ва ният надоред ки дар Тоҷикистон консерти худро барпо кунед? ин орзуи деринаи ман аст ва дар оянда ман ният дорам ки дар Тоҷикистони худ дар Душанбе шаҳри зебову нозанин консерти худро бо мусиқиҳои зинда ва ба таври зинда? бале, бо овози зинда пешкаши мухлисон гардонам. خب تا گرم شدن روغن ما فطیر ریزه کرده رو با قروتی آب کرده همراه میکنیم. پیاز بعدا لازم میشه برای ما برای چی امروز زیادتر سرود سرایدیم، چون من در آغاز قید کردم که من یکم مرتبه صحبت شما رو مخصوصا در تلویزیون دیده بودم و من با باری گفتم میتونم که بیننده که نظر ما رو برنامه ما رو تماشا کرد اونا میخواستن که هر چیز زیادتر با طور زنده سرود سرای شما رو دیده باشم و این برنامه ما امروز من فکر میکنم یک امکانیتی بود برای مخلصان و برای هواداران شما که هر یک سرودی که ما پیشنهاد کردیم با طور زنده صدا داد و با باوری گفتم میتونم که همه ها از این برنامه خوشحال شدن. اکنون چیکار میکنیم؟ من فکر میکنم در قسمت نهایی خوراک امروز قرار داریم که نام دارد خوراک ما قروتاب. ما از اول تا حاضر فکر میکنم خیلی کم توجه کردیم به خوراک، زیادتر سرود بود. بله. چیکار میکنیم؟ اکنون فرصتی آن رسیده است که ما روغن رو میسنجیم تا اینکه گرم شده است یا نه. گرم شده است حالا که؟ بله. خوراک ما دقیق آماده شد و خودی از ما با خوریش آماده کردن مشغول میشیم و فرانوز این لحظه امکان داریم که تا آماده شدن خوراک یک سرود زیبای شما رو پخش کنیم و بعدا برمیگردیم. حتما لحظه فراوان است که ما بچشیم و برگزاری کنیم با هنری کدبانگی شما.
شب تو را چی مدهوش کنم خدایا آتشی مشهرگیری دیده دیداری مرا درگیری دور گشت از دلم آتشکه سرخطی عاشقی ای سرگیری دور گشت از دلم آتشکه سرخطی عاشقی ای سرگیری хуроке ки мо ин лаҳза ҳамроҳи Фараҳноз Шарафова бо суҳбатҳои ҷолиб бо сурдҳои дилнишин омода кардем ва омода гардед. Ин лаҳза фурсати он расидааст ки мо бичашем ва баргузорӣ кунем махсусан ба ҳунари кардбонагии шумо. марҳамат мечашем. дар вохе хуроки бо лаззат гуна махсусан имрӯз шумо интихоб кардед як нав хуроки миллиро ва ман фикр мекунам интихоби шумо низ бисёр интихоби хуб буд ва ҳамин гуна аст ки мо бояд дар ҳар куҷое бошем истифода барем аз хӯрокҳои миллӣ ва хушбахтона ҳар як хӯроки миллӣ ки имрӯз мо мудом мекунем дар ҳар як хона аз тамоми витаминҳо бой аст ва тавсия медиҳем ба ҳама бинандаҳое ки аз оғоз то ба анҷом моро ҳамроҳӣ карданд ҳамеша омода кунанд дар хонаи худ аз кутобе ки Фараҳноз Шарафова имрӯз омода кард. Фараҳноз, ман махсус барои шумо миннатдорӣ байон мекунам барои муҳимтар аз ҳам барои иштирок дар барнома барои сурдҳои зебое ки худи ҳозир дар ин барнома садо дод аз ҷониби шумо ва ман фикр мекунам барои махсусан мухлисони ҳаводорони шумо ин шом бисёр як шоми зебо буд. аз сурдҳои зебои шумо лаззат бурдам, сурдҳои зебои шуморо ба тариқи зинда гӯш кардам ва қайд кардан зарур аст ки ҳар нафаре ки меҳмони барномаи мо мегардад аз ҷониби ширкати Қаннодии шоколади ки сарпарасти доимии барномаи меҳмони Шаҳнавоз аст, ин барнома пурра бо дастгирии ин ширкат таҳия мегардад ва аз ҷониби ширкати Қаннодии шоколади ба ҳар нафаре ки меҳмони барномаи мо мегардад мо махсус тӯҳфа дорем ва имрӯз барои иштироки шумо барои суруду таронаҳои зебоятон анамин ширинӣ бо анамин расми зебо ки аз ҷараёни аз рафти барнома аксбардорӣ гардид барои шумо тақдим мегардад. Ман фикр мекунам бисёр як расми зебоам ин ба он хотир барои шумо тақдим мегардад ки бигзор зиндагии шумо мисли анамин ширинӣ ширину зебо бошад. марҳамат. раҳмат. ташаккур барои ширкати шоколадӣ ва барои даъвати шумо миннатдор. ман бори дигар ба шумо муваффақият мехоҳам ва ин оғози шумо аст дар роҳи санъат. ман ба боварӣ гуфта метавонам ки дар оянда воқеан нафаре мешавад ки на танҳо дар дохили Тоҷикистон балки санъати тоҷикро берун аз Тоҷикистон муаррифӣ мекунед. ба шумо баландтарин фатҳи қуллаи санъатро орзумандам. бигзор ба баландтарин қулла бирасем. дар фаъолияти минбаъда барои шумо махсус муваффақият мехоҳам. саломат бошед. раҳмат. дӯстони азиз, тӯли чанд лаҳза барномаи меҳмони Шаҳнавоз буд пешниҳоди шумо. ҳафтаи баъдӣ боз бо чеҳраҳои нав ба дидори ҳам мерасем. то дидори баъдӣ хайр.